13 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд якчанд корхонаю коргоҳҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сирдарёро ифтитоҳ намуданд. Нахуст корхонаи истеҳсоли масъулияти сохтмонии пенополистироли Европлекс ба кор дароварда шуд. корхонаи нав дар ҳамкорӣ бо гурӯҳи соҳибкорони ватанӣ бунёду муҷаҳҳаз карда шудааст. ширкати истеҳсоли масъулияти сохтмонии пенополистироли бо бунёди иншооти истеҳсолию инфрасохтори соҳаи саноат бо насби технологияи стандартҳои аврупоӣ таъсис дода шудааст. корхонаи нав дар асоси иҷрои раҳнамоиҳои сарвари давлат зимни бозид аз корхонаи коркарди меваю сабзавоти ширкати Сирдарё 2 июли соли 2020 аз тарафи соҳибкорони ватанӣ бародарон Каримовҳо бунёд карда шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни истеҳсоли маҳсулоти корхона шинос шуда, саҳму иқдоми соҳибкорони ватанӣ ва мутахассисони ҷамъиятро дар роҳи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумат шоиста арзёбӣ намуданд. дар корхонаи навтаъсис истеҳсоли масъулияти сохтмонии пенополистироли дар технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда шудааст. ашёи хом гурӯшаҳои пенополистироли дар асоси шартномаҳои ҳамкорӣ аз Эрон ва Чин харидорию таъмин карда мешавад. иқтидори хати технологӣ истеҳсоли то 150 метри мукааб маҳсулот дар як рӯз мебошад. дар корхона тавассути таҷҳизоти соҳаи истеҳсоли бепартов ба роҳ монда шудааст. пасмондаи маҳсулот тавассути хати алоҳида коркард гардида аз он гурӯша истеҳсол ва ба коркарди нав интиқол меёбад. соҳибкорону мутахассисони корхона нақша доранд ҳамчунин намудҳои ба истеҳсолоти пенополистирол мутобиқи партовҳои сахти маишӣ чун пенопласт пӯкро аз нав коркард намуда дар истеҳсолот истифода ва аз он маҳсулот истеҳсол кунанд. корхонаи истеҳсоли масъулияти сохтмонии пенополистироли аз нахустин корхонаҳои ин соҳа ва дар таъмини талаботи бозори дохилӣ бо ин маҳсулот иқдоми муҳим мебошад. қаблан масъулияти сохтмонии пенополистирол аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд. корхона иқтидор дорад ки дар як моҳ аз 3 то 3,2 ҳазор метри мукааб ва дар як сол 40 ҳазор метри мукааб ин маҳсулоти сохтмониро истеҳсол ва ба бозор пешниҳод намояд. дар корхонаи нав коргарону мутахассисони маҳаллӣ бо кори доимии баландмузд таъмин гардиданд. сипас президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо 4 коргоҳи нави дигари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сирдарёро ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. ин коргоҳҳои сарпӯшҳои металлӣ, нӯшокиҳои ташнагишикан, коркарди меваю сабзавот ва истеҳсоли ях мебошад. соҳибкорони ҷамъият бо вориди хати технология аз хориҷи кишвар истеҳсоли сарпӯшҳои металлиро барои зарфҳои консерваи меваю сабзавот ба роҳ мондаанд. дар таҷҳизот ду намуди маҳсулот сарпӯшҳо барои зарфҳои шишагӣ ва зарфҳои твистоф истеҳсол карда мешаванд. иқтидори истеҳсолии коргоҳ истеҳсоли 50 ҳазор дона дар як рӯз ва то 1,5 миллион дона дар як моҳ сарпӯшҳои металлӣ буда, соҳибкорон дар таъмини талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ саҳм мегузоранд. сарпӯшҳои металлӣ барои зарфҳои маҳсулоти консервӣ ивазкунандаи воридот мебошанд. сарпӯшҳои металлӣ барои зарфҳои шишагӣ дар ҷумҳурӣ давоми 5 моҳи соли 2025 ба миқдори беш аз 282 тонна ба маблағи 518 ҳазор доллар аз хориҷи кишвар ворид карда шудааст. ҳоло дар ҷумҳурӣ танҳо ду корхона ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди кошонагаруппи шаҳри Хуҷанд ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи босифат Зубайди шаҳри Душанбе ба истеҳсоли ин маҳсулот машғул буда, дар ҳар ду корхона якҷоя дар 5 моҳи соли 2025 беш аз 6 миллион дона сарпӯшҳои металлӣ истеҳсол карда шудааст. дар таъмини бозори дохилӣ бо сарпӯшҳои металлӣ ҳиссаи истеҳсоли ватанӣ 22,6% ва воридот 77,4%-ро ташкил додааст. аз ин рӯ иқдоми соҳибкорони ҷамъияти Сирдарёи шаҳри Хуҷанд дар ин ҷода шоиста арзёбӣ гардид. коргоҳи нӯшокиҳои ташнашикан бо вориди ду хати технологияи истеҳсоли ҷумҳурии мардумии Чин ва Аврупо таъсис дода шудааст. нӯшокӣ дар хати якуми технологӣ дар зарфҳои алюминӣ ва дар хати дуюми технологӣ дар зарфҳои шишагӣ истеҳсол мегардад. таҷҳизоти пешрафтаи давлатҳои Олмону Чин ва донишу маҳорати мутахассисон имкон медиҳад ки маҳсулоти босифат ва мутобиқ ба стандартҳои баланд истеҳсол карда шавад. дар коргоҳи нав нӯшокиҳои ташнашикан бо таъми меваю сабзавот ва гиёҳу растаниҳои шифобахш истеҳсол мегардад.
дар ширкати Сирдариё коргоҳи нави коркарди меваю сабзавот ба фаъолият оғоз намуд, ки коргоҳи дуюми соҳа дар ҷамъият мебошад. фаъолияти коргоҳи аввали коркарди меваю сабзавот аз соли 2015 бо коркарди 50 тонна меваю сабзавот дар як рӯз оғоз ёфта, имрӯз бо иқтидори коркарди 500 тонна меваю сабзавоти тар дар мавсим фаъолият менамояд. бо таъсиси коргоҳи дуюм иқтидори корхона дар коркарди меваю сабзавоти ватанӣ то ба 300 тонна дар мавсим зиёд мегардад. технологияи муосири соҳа ки аз аврупо ворид карда шудааст имкон медиҳад, ки ҳаҷми коркарди меваю сабзавот зиёд, маҳсулот аз он босифат, бехатар, мутобиқ ба стандарт истеҳсол карда шавад. ҳамчунин соҳибкорони ватанӣ корхонаи истеҳсоли яхро таъсис доданд. ях ҳамчун маҳсулоти иловагии хунуккунӣ барои нӯшобаву нӯшокиҳои ташнишикан, нигаҳдории босифати маҳсулоти ғизоии гуногун дар вақти ҳарорати баланди ҳаво истифода мегардад. бо таъсиси корхонаю коргоҳҳои нав ҳиссаи Сирдариё, ки дар он истеҳсоли 5 номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ ба роҳ монда шудааст, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатии шаҳри Хуҷанд боло меравад. ин гуна иқдомҳои соҳибкорони ватанӣ собитгари он аст, ки бо таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар бо истифода аз дастгириҳои давлатии соҳибкорӣ ва фазои мусоиди сармоягузорӣ, нақшу саҳми соҳибкорони ватанӣ дар рушди саноат, тиҷорату робитаҳои иқтисодии хориҷӣ ва рушду ободии ватан меафзояд. ҳамаи 4 коргоҳи истеҳсолӣ дар масоҳати 0,24 замин бунёд ёфтааст. дар корхонаю коргоҳҳои нав 30 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шудаанд. барои фаъолияти босамар ва мутобиқ ба меъёрҳои ҳамаи корхонаю коргоҳҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сирдариё, инфраструктураи лозимаи барқу гармидиҳӣ, роҳу коммуникатсия, оби техникӣ, оби нӯшокӣ ва иншооти ёрирасони дигар бунёду навсозӣ карда шуд. барои кору фаъолият ва истироҳати коргарон шароитҳо фароҳам гардиданд. соҳибкорони ватанӣ дар баробари нақши босазо дар рушди саноат дар корҳои ободонии шаҳри Хуҷанд саҳмгузорӣ менамоянд. бо саҳми онҳо дар маҳаллаи Разоқ роҳи кӯчаю хиёбон мунфаршу чароғон гардида, мағозаи фирмавӣ бунёд ва барои сокинону меҳмонон мавзеи истироҳатӣ обод карда шудааст. майдончаи варзишии замонавӣ, ки бо саҳми бародарон Каримовҳо дар ин мавзеи соҳили Сирдариё бунёд карда шудааст, барои сокинони маҳалла, хусусан ҷавонону наврасон имконияту шароити хубро барои машқу тамрини варзишию тарбияи ҷисмонӣ ва баргузории чорабиниҳои варзишӣ фароҳам овардааст. бо саҳму иқдоми муассис ва соҳибкорони ҷамъияти Сирдариё дар ин мавзеъ чоҳи амудӣ дар чуқурии 132 метр сохта шудааст, ки оби нӯшокӣ тоза медиҳад. ҳамаи маҳсулоти ғизоии корхонаю коргоҳҳои ширкат бо ин оби тоза истеҳсол карда мешаванд ва таркибу сифати баланди онҳо таъмин мегардад. дар ҳудуди корхонаи нави ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сирдариё, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намоишгоҳи маҳсулоти корхонаю коргоҳҳои ҷамъият шинос шуданд. дар намоишгоҳ маҳсулот аз коркарди меваю сабзавот, афшурою хамира, ғизои кӯдакона, нӯшокиҳои ташнагишикан, дар маҷмӯъ беш аз 10 номгӯй ва беш аз 25 наву намуди маҳсулоти худии соҳибкорони ватанӣ пешниҳоду муаррифӣ гардид. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сирдариё дар афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, номгӯй, наву намуд, маҳсулоти мутобиқ ба сифату стандарт, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ ва содирот саҳми арзанда дорад. масалан, ҷамъият то ин давраи соли равон беш аз 120 тонна зардолӯи тари хоҷагиҳои ноҳияҳои Ашту Бобоҷон Ғафуровро қабулу кор кард ва аз он маҳсулоти консервагӣ истеҳсол намудааст. дар 6 моҳи соли равон ба маблағи наздики 600 000 сомонӣ афшураҳои меваю сабзавот аз ҷамъият ба хориҷи кишвар содир карда шудааст.